салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк кунед. имрӯз бошад мо беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. ман омода ба мусобиқаи Bellator 269 ҳастам. чунин навиштааст дар зери як расмаш Шараф Давлатмуродов, ки дирӯз дар инстаграми худ гузоштааст. ёдовар мешавем, ки Шараф Давлатмуродов бо рекорди 18-3 дар муҳорибаи навбатиаш, ки 23 октябр дар турнири Bellator 269 дар Москва мегузарад, бо Анатолий Токов рекордаш 29-2 вомехӯранд. ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб меояд? ҳатман фикртона дар комментария нависед. бои Аъзам Ғафуров ва Михаил Слиндер дар турнири Эсия дар шаҳри Минск бекор карда шуд, яъне отменит карда шуд. сабабаш бошад бад шудани ҳоли вазъияти саломатии Аъзам Ғафуров мебошад. мо бошад ба Аъзам Ғафуров саломатии хубро таманно мекунем ва умедворем, ки боз бо як нерӯи баланд бармегардад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.